Салом, хуб аст? Ҷон ҷон, видео аст, ман каме кам. Надим Амири тоҷики худмон оли ҳам як сета зурош омадаган, одам гарени бисёри бад бо вошам хай мебинед. Хаби Алонсо ахир мара ҳақорат мекуна ҳамин рӯзо, мега ту безор кардӣ, чӣ ба қамҷа миёй. Ой, сабр кунед. Янам додам бисёр аки. Ҳамин одам айма безор шудаги аю. Патрик Чик. Сағири зур буд я вақту. Иш Алехандро Грималдо дар Бавария як голи девонаги задаги. Оли камтарак сабр кунед. Иқа нафар омадаги. Интизорем мози бестем. Гранит Чака. Бозингари пешнаи Арсенал. Чака. Яке аз защитникҳои зури Германия. Жонатан Та. Қадаш наки 3 метра оз пеш меяд. Da läuft schon nur Video. Vielen Dank. Иҷара хушро аҳамияти Флориан Виртс соз намесада баром, барое ки ин мара сторисома дар Инстаграм бисёр дидагия, медона ки ман фақат видео мекунам, сурат намегирам қати сағирара бароам қаб. Баъд тамом як рӯзи оли ба ҳазур мегум биём хушу қати ҳама видео кунам, саволҳои футболишон бутум, вақте ки одам кам боша. Ҳай будаш нигаҳ кун. Йонас Хофман. Vielen Dank.